тоҷикон дар масири таърих ба ҳайси як миллати соҳибфарҳанг шинохта шуданд ва бо мероси гаронбаҳои худ дар ташаккули тамаддуни халқияти миллатҳои дигар саҳми бориз ҳам гузоштанд. истиқлолияти сиёсию давлатӣ имкон фароҳам сохт ки мероси ғании тоҷикон бо нигоҳи тоза мавриди таҳқиқу омӯзиш ва маърифӣ қарор бигирад. ба вижа омӯзиши яке аз шохаҳои фарҳанги миллӣ мусиқӣ дар пояи осори баргузидаи ниҳокон бо ҷалби олимону муҳаққиқон шурӯъ гардид. манзури мо дар ин барнома мақому манзалати шоҳкории мусиқии ҳирфаии тоҷикон шаш мақом аст. мусиқӣ яке аз падидаҳои бузург дар таърихи тамаддуни мо маҳсуб шуда, яке аз ҳамин шохаҳои ҳамин тамаддуни мо ин мероси шеърию мусиқии мо бо номи яъне шашмақом ки дар масири таърих ҳамчун падидаи нодири бадиии зебошиносӣ на фақат барои таърихи мо, балки дар таърихи тамаддуни ҷаҳонӣ, дар маҷрои тамаддуни ҷаҳонӣ мавқеи хоса дорад. аз ҷумла фармони таърихи президент ки ин сол 20 сол пур мешавад, яъне дар иртибот ба яъне рӯзи шашмақом ва санъати шашмақомхонӣ гуфтан ҷоиз аст ки ин воқеан фармони таърихӣ аст. таърихӣ аз он ҷиҳат аст ки мо то ҳамин фармон корҳое анҷом дода шуданд, лекин мо ки ҳамчун кишвар давлат ҳастем, бояд дар марҳилаи нави таърихӣ ба фарҳангамон, ба арзишҳои фарҳангиамон, аз ҷумла мероси мусиқии классикиамон ки ин ба истилоҳ чизи расмии мо дар тӯли таърих ҳаст, назари нав, диди нав, андешаи нав ва таҳқиқотҳои нав ки то имрӯз яъне рӯи саҳна наомада буданд. шашмақом дар давраҳои гуногуни таърихӣ ташаккул ёфт, рушд кард ва ба як мактаби бузурги мусиқӣ табдил ёфт. аммо омӯзишу таҳқиқи он танҳо дар замони истиқлолият густарда ба роҳ монда шуд. устод айниам дар навиштаҳошон хотирнишон карданд ки дар садаи 19 яъне дар бухоро ва дар самарқанд мактаби бузурги классикӣ таҳти роҳбарии аҳмади дониш дар бухоро, дар самарқанд бошад таҳти роҳбарии устоди ҳоҷи абдулазиз раҳими тамбурӣ, яке аз онҳое ки аввалин бор дуюм баъди баёзе ки аҳмади дониш, яъне рисолае ки барои амир насруллоҳ соли 1849-50 бори аввал таҳия кардааст, баъдан ҳамин устоди ҳоҷи абдулазиз раҳими тамбурӣ баёзеро ҳам дар ҳавзаи иҷроии Самарқанд рӯи кор овард. имрӯз мо бояд ин чизҳоро ҷиддӣ омӯзем дар шакли муқоисави татбиқӣ. ҳадаф аз таъсиси рӯзи шашмақом ва гиромидошти ин шоҳкории мусиқӣ он буд ки ин мероси мондагори фарҳангӣ бо диди нав мавриди омӯзишу таҳқиқ қарор бигирад, яъне ки шашмақом аз ҳар паҳлӯ бо ҳама арзишҳояш ба ҳамагон муаррифӣ шавад. баъди ҳамин фармони таърихи президент хуб ҳис карданд ки мо дар марҳилаи нави таърихӣ дид, назар, андешаамон, корамон доир ба ин шоҳкории расмии шеъри мусиқимон дигаргунтар шавад. яъне мо бояд фазои васеъи ин чизро тарғиб кунем ва ба наслҳои оянда ҳамчун як шоҳкории падидаи бузурги фарҳангӣ ба мерос гузорем, яъне ҷой гузорем. ин чиз дар фармони президент гуфтан ҷоиз аст ки бисёр марҳилаҳои яъне барномаҳое бояд ба тавсия мерасид ки ин чизро яъне аҳли илм, иҷрокунандагони яъне ҳирфаи мо бояд дар ин замина кор анҷом диҳанд. ба андешаи аксари муҳаққиқон он осори таҳқиқоте ки донишмандони мо дар қарни 20 анҷом доданд барои таҳкими мусиқии шашмақом ва мактаби мақомсароӣ арзиши баланд доранд. аммо ин ҳанӯз кофӣ набуд ва имрӯз низ ин шоҳкории мусиқӣ ба пажӯҳиши густарда ниёз дорад. албатта устодони ин мероси мусиқӣ, меросбарони мо кори бузургеро анҷом доданд дар садаи 20. ин кор марҳилаи аввал буд.
ки яъне ҳамин мероси мусиқӣ чун суннати мисол гем аннасл ба насл аз устод ба шогирд дар шакли хеле яъне ҳунарӣ бояд идома ёбад, на фақат дар тавли шикофӣ яъне шифоҳӣ. чаро ки дар анъанаи мақомхонӣ бештар кам буданд устодоне ки ҳам паҳлӯҳои таърихӣ, назариявӣ ва ҳам иҷроиро дар якҷоя яъне медонистанд, тарғиб мекарданд. ин хел шахсиятҳо ангушнамо буданд. махсусан ки мо дастаи мақомхононо ки дар тоҷикистон таъсис дод соли 60 таъсис дода шуд. ин чизро устодон асосан аз тавассути онҳое ки аз мактаби яъне иҷроии мусиқӣ нагузашта буданд. ин чиз яъне онҳо ҳар коре карданд ба таври шифоҳӣ ва он чизе ки буд ба инҳо нишон доданд ва инҳо иҷро кунанда. яъне инҳо ба таври дигар гӯем ин иҷрокунандаҳо меросбар набуданд. меросбар ба ин маъное ки ҳам гузаштаи ин, саргузашти ин, генезиси таърихӣ, назариявӣ, амалии инро бо тамоми ҳамин нозукиҳояш яъне эҳсос карда тавонад. тамоми ин солҳо доир ба таҳкими пояҳои мактаби мақомсароӣ, рушди мусиқию шеър дар шашмақом симпозиумҳо, ҳамоишҳои илмӣ ва озмунҳои касбӣ баргузор шуданд, вале ба андешаи санъатшиносон ҳанӯз мушкил зиёд аст. ва худи ҳамин шашмақом яъне ҳоли таҳқиқи бунёдии академӣ нашудааст. таҳқиқи бунёдии академӣ ин ба маънии он ки яъне заминаҳо яъне дар масири таърих, генезиси таърихӣ, жанрӣ ва шеърии мусиқӣ он бояд дар заминии сарчашмаҳои хаттӣ дурусттар яъне муаррифӣ шавад. яъне ин чиз дар ҳамун нуктаҳои фармон ҳам зикр шудааст ки мо бояд инро ҷиддитар омӯзем. ва аз тарафи юнеско ҳам ҳамчун шокорӣ яъне мероси ғайри тамаддуни моддӣ эътироф шудани яъне сабт шудани шашмақом ҳам ин як марҳилаи муҳим аст ки мо ба ин паҳлӯҳои ин шокории шеърии мусиқӣ таваҷҷӯҳ кунем. баъди ин чиз дар тоҷикистон чандин ҳамоишҳои яъне мусиқӣ баргузор шуд, аз ҷумла дар душанбе, исфара, дар кони бодом. ҳатто гуфтам ки дар сатҳи байналмилали таронаи шашмақом дар Самарқанд идомаи симпозиумҳое ки дар замони шӯравӣ солҳои 70 баргузор шуданд, ин чизҳо баргузор шуданд. лекин имрӯз бисёр проблемаҳои муаммоҳои яъне ноомӯхтаи ин шокории шеърии мусиқӣ мо вуҷуд дорад. таъсиси як ниҳоди вижаи касбӣ академияи мақом дар ташаккулу рушди шашмақом иқдоми саривақтию созандае буд ва ин тадбир имкон дод ки паҳлӯҳои хеле муҳими ин шоҳкории мусиқӣ омӯхта шавад. баъди фармони ҳамин таърихи президенти кишвар кори бузурге анҷом дода шуд. махсусан бори аввал донишномаи шашмақом яъне таҳия шуд. ин албатта марҳилаи аввал аст. ин маъни он надорад ки тамоми мавзӯоте ки дар иртибот ба шашмақом аст дар ин чизи таҳияшуда яъне зикр ёфтааст. ин марҳилаи аввал, инро бояд зина ба зина аз нав такмил дода ва яъне мавзӯот, муаммоҳое ки бошад ҳамчун дар шакли бисёр муҷаз дар ин як чизи ҳамун донишномаи зикр шудааст. ин марҳилаи аввал буд. дуюм коре ки баъди фармони таърихи президенти кишвар ба тавсиф расид, ин тавассути академияи мақом яъне аз нав пурра иҷро кардани ин яъне бо нерӯҳои нави иҷроӣ пурра эҷод кардани яъне иҷро кардани ин маҷмӯи яъне шеърии мусиқӣ буд. инро гуфтан мумкин аст ки академияи мақом таҳти роҳбарии абдувалӣ абдурашидов ин корро дар сатҳи хеле баланд иҷро кард, анҷом дод ва гуфтан мумкин ки 6 ҳамин мақоме ки буд яъне ба маърази
шунавандагон гузошта шуд. Дар ягон давре мисол гирем баъди дар садаи 20 ин кор дар ин шакл сурат наёфта буд. Ин бисёр муҳим аст ки ҳам ин чизро иҷро кардан ва ба маърази яъне шунавандагон дӯстдорони ин шокории шеъри мусиқӣ расонданд. дар замони истиқлолият донишмандони мо оид ба шашмақом асарҳои хуби илмӣ эҷод карданд ва ба назардошти осори бостон, сарчашмаҳои хатӣ ва ғайра ҳунари мақомсароиро бо нигоҳи дигар баррасӣ намуданд. дар ҷараёни иҷро ин кори академияи мақом бисёр нуктаҳое ки норавшан буд, ҳатто гуфтан мумкине ки як маҷмӯи ягоние ки бояд шавад, ҳамин чизро иҷро карданд. На фақат ино иҷро карданд, балки ин чизро ҳамин иҷрои шудагӣ бо тавассути нерӯҳои нави иҷроӣ ина ба сабти адворӣ гирифта шуд. ин бисёр муҳим аст ки яъне он корҳое ки аз назари устодон дар марҳилаи аввал дур монда буд ё ки яъне ба таври гуфтан мумкин бисёр бахшҳо, шӯъбаҳо яъне ба дигар ҳам омӯхта буданд, ин чиз як гуфтан мумкин як система оварда шуд. ин чиза сабт карданд ба адворӣ, яъне ин сабти адворӣ метавонанд муҳаққиқон ҳатто мин баъд иҷрокунандагон бар пояи он анҷом диҳанд, яъне таҳқиқ кунанд, иҷро кунанд. ин бисёр муҳим аст. шашмақом дар масири таҳаввулоти фарҳангӣ такомул ёфт ва мактабҳои вижаи мусиқӣ бахусус устодони ҳунар ба шеъру мусиқии он тозакориҳо ворид мекарданд. имрӯз низ шашмақом ба рангорангии шеъру мусиқӣ бештар ниёз дорад. президенти кишвар пешниҳод карданд ки бояд дар матни ҳамун матни шохаҳои шашмақом матнҳои нав, ашъори нав иҷро карда шавад, яъне ворид карда шавад ва онро. ин албатта бисёр хуб аст. ин дар процесси эҷодӣ дар ҷараёни яъне дар масири таърих ин хеле таҷрибаҳо шуданд. устодон дар ҷараёни иҷро барои рангомезии мавзӯӣ яъне шеърӣ устодон ҳама вақт матнҳоро иваз мекарданд, лекин ин вобаста ба маҳорати иҷроӣ бояд матне ки нав иҷро мешавад бояд ҳазм шавад. ба таври дигар гӯем аз лабораторияи иҷроӣ бояд он гузарад ки ҳамбастагӣ таносуби шеърию иҷроӣ бояд дар маҷмӯъ якҷоя ба назар гирифта шавад. яъне ин бо ивазе ки шеъра мо иваз кунему, лекин тарзи иҷро, диди иҷроӣ, маҳорати иҷроӣ, яъне ифода кардани имконоти васеи овозии иҷроии мусиқӣ дар он ҷо набошад, ин ҳеҷ маъне надорад. яъне ин ҷо дар тамоми худи масири таърих ин шокории шеърии мусиқӣ, умуман асарҳои мусиқӣ вобаста ба яъне маҳорати иҷроӣ, то чӣ андоза иҷрокунанда онро бо яъне тавассути иҷро, яъне тавассути санъати баланди иҷрокунандагӣ манзури яъне шунаванда карда метавонад. мактаби маҳорати иҷроии шеъру мусиқӣ дар шашмақом ба андешаи санъатшиносон имрӯз такмил мехоҳад. дар қарни 20 иҷроиши якрангу якмароми мақомҳо бештар буд ва аксари шогирдони мақомсаро аз мактаби вижаи мусиқӣ таълим нагирифта буданд. танҳо ба овозу ҳунари иҷроӣ такя мекарданд. худи ҳамун шашмақома дар садаи 20 мақсан то як андоза маҳдудияти яъне фазоиш пайдо шуданаш аз он иборат аст ки ҳамин чиз бештар як ранг иҷро карда мешавад, яъне қолабӣ иҷро карда мешавад. бисёр иҷрокунандагоне ҳастанд ки имрӯз албатта ҷавонҳо пайдо шуданд, онҳо асосҳои мусиқиро хуб ёд гирифтанд, яъне соза имконоти яъне садо додани созҳо ва овозро дар ҳамбастагӣ хуб эҳсос мекунанд. ин чиз ҳаст, лекин то ман ҳамин академияи мақом омадан бештар устодон барои он ки иҷрокунандагон аз мактаби махсуси яъне
саводи касби мусиқӣ надоштанд, онҳоро оварда ба таври шифоҳӣ омӯхтанд. Шифоҳӣ омӯхтанд ки онҳо диди мисол гирем дохилӣ, яъне назарашон, дидашон дар маҷмӯъ ҳамин системаи мақомӣ ва анъанаи иҷроии эҷоди мақомро эҳсос кардан наметавонанд. Фақат онҳо ба сифати як шоха, як гӯша ё як қисми ҳамин асарро иҷро карданд. Ҳамун ҳам ба таври яъне амиқан ки ифодаҳои барҷастаи овозӣ, созӣ, имконоти баланди иҷрои санъати мақом дар он зикр шуда бошад, он чиз ба назар намерасад. мақомсароӣ албатта маҳорату истеъдоди волоро тақозо мекунад ва на ҳар кас метавонад дар ин мактаб соҳибкаш шавад. муҳим боз он аст ки мақомсаро аз шашмақом ҳамчун санъати касбӣ ва илми мусиқӣ бархурдор бошад. дар анъанаи мақом ва мақомсароӣ ин маҳорати баланди эҷодӣ, иҷроӣ, яъне танаввуоти бисёр муассири иҷрокунандагӣ бояд ба чашм расад. Ин чиз муҳим аст. мана худи ҳамон агар мо дар ҳамин устодо гӯем, албатта мана худи баъзе шохаҳое ки дар замини шашмақом ба миён омаданд, ҳамон чизҳоро сарояндагони мо иҷро мекунанд. Лекин он чиз гуфтан ҷоиз аст ки он қадар яъне нафосат, он қадар ифодаҳои баландӣ ки ҳамин шокориро дар ҳақиқат як мӯъҷизаи яъне гуфтан мумкин аст падидаи нодир дар таърихи дар тамаддуни мо бошад, он ифодаҳо ба назар намерасад. Яъне инҷа боз ҳам маҳорат, яъне дарки амиқи ҳамун дуруст эҳсос кардани худи ҳамин санъати яъне мусиқӣ ба назар намерасад. Ин чиз дар ҳама давраи таърихӣ ҳам ин шокорӣ ниёз дошт ба маҳорати баланд, дарки баланд, ифодаи баланд, дарки образ, маъниҳои баланди шеърии мусиқӣ аст. Ва ин чиз ана ҳамин чиз дар шашмақом бисёр муҳим аст. шашмақом таърихи тӯлонӣ дорад ва дар ҳавзаҳои фарҳангии вароруду Ҳиндустону Эрон маълум буд. мақомсароӣ миёни мардумони ин манотиқ ба гунаи хос рушд кардааст ва имрӯзис такомул меёбад ва ба андешаи муҳаққиқон пажӯҳишҳо боз ҳам аз ин манобеъ низ бояд анҷом дода шаванд. шашмақомро санъатшиносон танҳо мусиқии иҷроӣ намеҳисобанд, балки онро илм мегӯянд, шоҳкорӣ мехонанд, ки боз бештар таҳқиқ мехоҳад. то имрӯз мисол гирем ҳаяте ки шашмақом дар маҷмӯъ дар шакли академӣ омӯхта нашудааст. Ин чиз албатта академияи мақом чандин чизҳо чоп карданд, мисол гирем арӯз ва шашмақом чоп карданд, лекин матни интиқодии сарчашмавии худи шашмақом то имрӯз таҳқиқи академӣ нашудааст. агар ин чизро мо омӯдем, бисёр муаммоҳое ки то имрӯз норавшан аст, ин чиз яъне равшан мешавад. яъне ба насли оянда, ба маҳаққиқони оянда, иҷрокунандагоне ки насли ҷавоне ки меояд, бояд ба ин чизҳо таваҷҷӯҳ дода шавад. ин фақат як чизи иҷроӣ не, яъне дар маҷмӯъ яъне ин шокориро бояд, системаро бояд эҳсос карда тавонист. агар ин чиз дар маҷмӯъ яъне фақат дар шакли қолабӣ иҷро кардан дар кор не, ина дурусттар эҳсос карда ва ҳамчун як падидаи бузурги шеърии мусиқӣ пешниҳод карда мекунад. ин ҳам вобастагӣ дорад дар маҷмӯъ, яъне охируламр ин ба маҳорат, истеъдод, завқ, салиқа, диди баланди мисол гирем суханшиносӣ, мусиқидонӣ ва маҳорати баланди иҷрокунандагӣ. албатта маҳорати иҷрокунандагӣ агар дар пои баланд бошад, вай метавонад аз дохили ин шокорӣ ифодаҳои баланди муассири мисол гирем мусиқии шеъриро ба шунанда пешниҳод кунад. ин боз вобастагӣ дорад ба маҳорати иҷрокунандагӣ.
шашмақом имрӯз ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳангу тамаддуни на танҳо тоҷикон, балки олами ҳунару мусиқии касбии ҷаҳонӣ эътироф ва шинохта шудааст. Пас боиси ифтихор ҳам ҳаст, ки ин шоҳкории мусиқиро дар ҳама гӯшаи канори дунё гиромӣ медоранд, меомӯзанд ва парастишаш мекунанд. Аз ин баъд шашмақом бояд боз ҳам рушд кунад ва чун мактаби бузурги ҳунару санъати асил такомул ёбад.